ассалому алайкум дӯстои азиз, мардам тамошобинои муҳтарам. Ин канали хонаҳои восеъ, яъне ки ай дигар ҷо ҳам хонаҳоро равон мекунанд дӯстон. Мо ҷамъ мекунем, баъд 10-12 хона карда дар ин ҷа реклама мекунем. Аслан дар ин канали мо дӯстон хонаҳои восеъро реклама карда мешавад бисёртар. Хулоса дӯстон, хонаҳо аз ҳамаи ҷоҳай. Видеоро тамошо кунем бачаи азиз. Баъдан барои реклама кардан чизе ки дорем дар WhatsApp роӣ кунем. ҳатто омада хонаҳотонро аз пеш видео мекунем, дар YouTube канали Saudo TV мегузорем ки инҷа аудиторияи мақсад мардами ноҳияи восеъ бачаи азиз. Лайкҳоро монем, дар канал подписатсия кунем, видеоро шурӯъ мекунем то охир дӯстон навора тамошо кунем бачаи азиз. Дӯстон, хона роӣ кардан. Хонаи яъне ки фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира аст ки дар этажи ҳафтум масоҳатиш 36 квадратай дар бозори Нихи, шаҳри Бохтар 340 000 сум, рақамҳои 8484 ахири номерои соҳибмулк. Як хонага дар Бохтар пеши гимназияи Аминҷон, доми 7 этажа, хона дар этажи ҳафтум, об свети доимӣ бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. Медарои зиндагӣ мекунӣ, занг занед. ва дӯстон, боз хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст ки дар Душанбе, дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, пушти ресторани Шаҳрёр қазоқон ку дар намуҷа. Духонагаи 56 квадратай, як сотиқ заминам дорад дӯстони азиз. 570 000 бо муомила дорад. Мегӯянд ки наздикиштам мактаб, садик, мағоза, аптека, банниса, маршрутка ҳама тараф ҳастай. Дӯстои азиз, 570 000 бо муомила. Марҳамат дӯстон, видеоро тамошо кунед, маъқул бошад соҳибмулка занг занед дӯстон. дӯстони азиз, боз ҳастай хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки заправкаи Зуҳро ку дар анамуҷа, наздики ҳамун заправкаи Зуҳро, мактаби рақами 14 наздикай мегӯяд. 399 000 сомон хона бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. дӯстои азиз, видеоро бинед. Ин ҳамин хонаи 399 000 дар назди мактаби рақами 4, се хонаи 6 сотиқ замин. навора бинед, маъқул боша соҳибмулка занг занед дӯстон. дӯстони азиз, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастанд ки дар ноҳияи Ҷайҳун, Хумсангирдай бачако. Хона бо газоблок, 4 хонаи 12 сотиқ заминай 450 000 мега. иншоалло боз савдош мекунанд. рақамҳои дастӣ васаб рӯи экрани шумо. як хонаи 5 ба 3, як хонаи 6 ба 3, кухнии 3 ба 3, калидори 7 ба 1.8, боз ҳамоми 2 ба 2, боз хонаҳои барак дора, 4 ба 4 ошхона, склад дора.
ошхонаи берунӣ ҳам дора, об дора, свет дора. ҳама вақтай 2025 моҳи июл ки хонара сохтем. Магазин, масҷид, трасса ҳамагӣ 300 метр. ҳуҷҷатҳо ҳама пурра, техпаспорт дора. Ягон камбудиш нест. Хона фурӯхта мешавад бо пули нақд. Аванс, кредит нест. То мактаб тахминан 1 километр, то автомойкара 400 метр. Нархи хона 450 000. Марҳамат дӯстон, маъқул боша занг занед. бачакҳои азиз, тезтайёрии фурӯшӣ дар Душанбе дар парки Саховат 125 000 сум арзиш. об ва свет дарунашда ҳаста мега. рақамҳои ватсап рӯи экрани шумо. бо худ дора тостер, фрипазак, самоварчики кафе, табақу коса, 3 адад камераи назоратӣ, 3 то парта, 4 та стул. бачако, квартираи фурӯшӣ равон карданд ки дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гирдоб, доми 6 этаж, хона дар этажи 6-ум 580 000 сомон. Духонагай мега 75 квадратай. ду рақам дасти ватсап рӯи экрани шумо. мактаби 71, беморхона, масҷид, аптека қарибай. об дора, худаш домсуз кадагиай ҳастай, светчам ҳастай. ина марҳамат 580 000 сомонӣ бо савдо дора. маъқул боша занг занед бачаҳо. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе, доми 5 этажа, хона дар этажи 1-ум 345 000 сум нарх. якхонага масоҳати 32 метри квадратӣ. ду та рақам рӯи экрани шумо. поёни корвон пеши пости ГАИ Чимтепа, ки хона қарор дорад дар Чимтепа бо чизу чорааш дар лаби роҳи калон қарор дорад. мактаб, масҷид дора. конкретни хонахарос занг занед. камтари дига ремонт мондаи хона бо кирпичи пухта сохта шудагӣ. хулоса дӯстон 345 000 бо муомила дора. занг занед, маъқул бошад.